Мерем рубрикаи витамино. Имрӯз дар бораи цинк гап мезанем. Хеле цинк омадагӣ в наличии ҳастай. Як таблетка 60 миллиграмм. Так, дар бораи фоидаҳои цинк. Цинк ва основном барои синтези гормони мардонагӣ истифода мебарад дар организми мардако, ки ай чиз мо тестостерон синтез мекунем, то есть главный мужской половой гормон. Форатон объеми сперма гуфти гапо безеб нашава, кам нашава, ёки спермограмматон нағз боша, метонен цинка дозировкаи то 50 миллиграмм дар як рӯз истифода барен и ҳамин проблематон гум меша. Так, цинк як чизи важни, як бигем элементи важние, ки бисёре дар дефицита намераса, пиша хӯрок гирифта наметона. Якум мерем дар бораи духтаро гап мезанем. Вақте ки цинк истифода мебаранд чӣ гап меша? Иммунитет бақувват меша, состояние кожа нағз меша. Агар кожа ягон проблема дошта боша, гум мешава. Основном нарак парака нест мекунад. Бисёр вақт ҳисоби дефицити цинк мешава ҳамин чиз. Состояние кожаро нағз мекунад, состояние мӯи сара. Любой витамине ки барои мӯи сар истифода мебаранд, духтаро дар менависанд, дар ҳуҷҷат цинкам ҳастай. Так, и камтарак баъд гормонални фонро нағз мекунад. Гормонални фон бисёртар бигем бачаҳоро дига хевлият мекунад нисбат ба духтаро. Духтаро в основном питание барои мӯи сар и барои кожа ҳамин чизда муҳтоҷ доранд. Так, мерем дар бораи бачаҳо гап мезанем. Фоидааш ана кожа, мӯи сар естественно ҳама доранд, духта ҳам бача. Барои ҳамин пӯсту мӯи сарда естественно положительный эффект метиҳад, то есть хуб таъсир мекунад. Ана баъд мода барои синтези тестостерон, барои главный гормони мардонагимона, чтобы норма дар қапа, чтобы качество сперма безеб нашава, спермограмма безеб нашава, цинк истифода мебаранд. Барои одамое ки фарзанддор намешаванд, барои одамое ки спермограммашон безебай ёки тестостероншон пастай, метавонен цинк истифода барен дозировкаи 30 то 50 миллиграмм, и ҳамин проблемаи шумо оста-оста гум мешавад. Так, дозировкаҳои постоянный, дозировкаҳое ки долги срок истифода бурда мешава, 25-30 миллиграмм дар як рӯзай. Духтару бачада фарқ надорад. Агар шумо бача бошен, машқ кунен, шумода естественно двойной порсияи цинк дар кора. То есть 50-60 миллиграмм дар як рӯз. В основном баъди ужин истифода бурда мешава, барои ки камтарак асаба ором мекунад. Гормон стресс, гормоне ки одама бедор мекунад, ба ягон ҳаракат гирифтор мекунад, гормон кортизол меган. ҳамуро камтар пахш мекунад, барои ҳамин баъди ужин хӯрдан дар кора ки успокоит чида хобтон бара. Агар саҳар бихӯрен, аз саҳар камтарак хеле вялый, неэнергичный мегарден. Барои ҳамин желательно цинка баъди ужин истифода барен. ҳамун дозировкаи лӯзиматона метавонен як борда бигирен, 30 то 60 миллиграмм. Побочный эффект естественно ранги дига витамино. Агар пери баршид карден, пери дозировка карден, дилтон мешӯра, хутона безеб ҳис мекунен, шикамтон мерава, ёки ягон ҳамуд аллергия дар пӯстон мебурая. Баъди якчанд соате ки эффекти дору бучид, бо ба ин чизо мегзара, нест мешаванд, мераванд. Комбинировать кардан қатъи дига витамино ҳам мешава. Мисол, агар ягон витамин дошта бошем баъди ужин барои истифода бурдан, метавонем қатъи цинк истифода барем, ба ҳазор комбинировать кардан мумкин аст. Хулоси гап, дар бораи ҳама чизош гап задем. Бо ягон савол дошта бошен, дар комментария нависен. Мо дар комментария ҳамаи шумо стараться мекунем ҷавоб метиҳем. Ногуфта намона, сайта дастгирӣ кунен, лайк, подпискаро фаромӯш накунен. Бо мо муҳтоҷи як камераи навем. Барои ҳамин дар дига видео ҳам гуфтем, як камераи нав гирифтанем барои сёёмкаҳомона качествени зудтар кардан. Камера 25 000 сомонай, як кошелёк созdat мекунем барои ҳамун сума ҷамъ кардан. Хулоси гап, дар ин таг мемонем, метавонен дастгирӣ кунен. Касе чанд сумӣ метавонад, 1 сумай, 2 сумай фарқ надорад, чтоб мо тезтар ҳамун камераро бигирему, видеои качествени сёёмкакуниро сар кунем и бо маълумоти зиёдтар шумода битиҳем.